Бозӣ як кор мекунем. Миёни шумо ва бобои Мерган ягон чӣ ҳаст? Чӣ хел бисёро мегӯянд ки тахминан зани деюми бобои Мерган ай. Шумо зани чандум шед? Ман зани ягон чӣ нест, бобои Мерган шӯи ҳафтум ай. Не, апам буд, оиладор буд вай банда якалаги дураматиш кунад. Биё пранк мекунем куҷо шумо ба бобои Мерган зан бизанем, изҳори муҳаббат кунем ва бигӯем ки ман мехоҳам ки зани шумо шам чӣ ҷавоб медиҳам. Шумо оиладор? Не ҷуштарим. Ягон фарзанд доред? Яктан. Биёвам одаме ки дастойни, мақсад аввал ҷои аввалда фарзанди мара қабул кунад. Деюм сеюм намешавам. Аниқ. Якум мешавад? Якум мешавам ки он замоне ки ё заниш рафтагӣ боша, ё заниш бандаи када. Ман 6 шу кардам, ягонташ мақсад ба ман соли таваллудум 2021 дуромадам. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони Сомонаи Раҳим Продакшн ва ба кулли он нафароне ки ин лаҳза барномаи Сирҳои Ногуфтаро тамошо доранд. Меҳмони барномаи навбатӣ мо ҳузур дорам яке аз шеърҳои шинохтаи санъати тоҷик Тахмина Бону. Ассалому алайкум. Хуш омадед ба барномаи мо. Раҳмат. Ва тамониёти худро ба кулли он нафароне ки ин лаҳза мо шуморо тамошо доранд баён мекардед. Ассалому алайкум. Раҳмат ки маро ба ин барнома даъват кардед. Хай чӣ бугум бо? Барномаро то охир тамошо кунам ва саволои ҷолиб иншоалло ки дар давоми барнома ҳаст. Ҳамаи саволотонро ҷавоб медиҳам. Тайёрем ба қисмати савол ҷавоб. Якум савол барои шумо чунин пурсида мешавад ки шумо чанд сола ҳастед, аз куҷо ҳастед ва ба чӣ кор машғул ҳастед? Ман ҳастами шаҳри Бухтар, соли таваллудум 2021 дуромадам. Дар онҷо зиндагӣ мекунам. Хай актриса будем, ҳофизаам шудаем. Сабаби ма аз тарк кардани актрисаи шумо сабаб дар чӣ шид ки шумо актриса будена баъд аз он сароянда шудед? Ман тарк накардам актрисагиро, ман ҳолиам актрисагӣ кардастам. Акам пешниҳоди кард бобои Мерган омада кишонда. Ман рад накардам катишон иштирок кардам. Не ки ҳолиам актрисагӣ ман кардастам. Суруди ҳамроҳи бобои Мерган аввалин суруди шумо буд ва результати хуб низ ишон дод барои шумо ва барои бобои Мерган ҳам. Ҳозир як кор мекунем. Миёни шумо ва бобои Мерган ягон чӣ ҳаст? Чӣ хел бисёро мегӯянд ки тахминан зани деюми бобои Мерган ай. Шумо зани чандум шед? Ман зани ягон чӣ нест, бобои Мерган шӯи ҳафтум ай. Яъне бобои Мерган шӯи ҳафтуми шумо ая? Пеш ай шумо тасмим гирифтед ки ай хурдсолӣ вақте ки ба шавҳар мебароен ами ҳафтара ҳисоб кардин гирифтед? Не, шумо шанбе якшанбе надоред? Ака ами вақти дар киное ки ами Занкалоне ки мо бозӣ кардем, дар ҳамонҷо роли ман хеле буд ки ман сини дугонаам арзи шикоят мекунам ки ман ами 6 шу кардам, ягонташ мақсад ба ман соф наёмад. Як таъкид боша ки нағз боша, хуб боша, меҳрубон боша, дабард боша. Ба бобои Мерган мега охи ина ман чӣ кор кардам? Ина ман ба табби дили худат. Акам баъд аяму тои ман ҳафтум шум ҳисоб мешавам мақсад. Баъд дар ҷои шумо чӣ мегӯем? Бобо баъд мега чӣ? Ой, наход мардаки безана боби бигана. Боби нагӯ, боби нагӯ. Биё Тахминҷон як кор мекунем. Вақте ки шумо сабти клип рафтед, бобои Мерган ягон бор ба шумо изҳори муҳаббат ё ягон ҳазлу шӯхӣ намекард? Ака ҳазлу шӯхӣ дар ҳама ҷо ҳаст. Вақти сёмкода оне ки изҳори муҳаббати ки хариб ба панастаяшон набуд. Биё як кор мекунем. Як бобои Мергана пранк мекунем. Шумо занг мезанед дар чӣ хеле ки бобои Мерган мисол дар рафти барнома дар вақти сёмка шуморо ҳазл мекардан, ҳамчун мисол назда аррӯз мисол чӣ хеле шӯхӣ байни санъаткоро мешавад. Биё пранк мекунем куҷо шумо ба бобои Мерган занг бизанем, изҳори муҳаббат кунем ва бигӯем ки ман мехоҳам ки зани шумо шам чӣ ҷавоб медиҳад. Айли. Агар ки бобои Мерган телефонта бардод, агар телефона ҷавоб бита. Агар набардорам ман ҷавоб намегӯям дига ягон чӣ. Агар ҷавоб надиҳи бобои Мерган пок дида сирота фош мекунӣ. Мебардорам. Пешакӣ маслиҳат накардам? Не. Хоб ай.
ایشوی هفته میتونه نشی اما شو یک شنبه بودگی تایا این امروز یک شنبه فقط میبردم شی یعنی استاد عزیز حضور رحمت کنه که تلفن نبرداشتین اگر تلفن هم میبرداشتین کپت دود میکرد برای تخمینه به نهایت گپای اودور برای شما میگفت آینده یگون شته یا یگون معلومات بشنوید خیلی متاسفانه وقتم بلندی کرد تلفن تخمینه بانو را جواب ندادین باشد با روز میگذاریم و دیگر قسمت سوال جواب عزیزبک جورایف در یک چند ویدیو کلیپش نقش آفریدگین رول بازی کردگین میون شما و عزیزبک جورایف در جدای صنعت میدونم که نه اونقدر خوبه بکنم خاطر که یگون کلیپ بازی میکنین و اوتور اخچه داره شما اوتور اختونم لیک شما و عزیزبک رو چی با یکدیگر میپیوندد؟ عزیزبک اکمو خش تاوره ما دختر تاوره عزیزبک میشم عزیزبک بچه مای یعنی عزیزبک بچه همه شما شما باز بالا این همه اتایت یعنی پدر شما دادای شما در کلیپی عزیزبک باز میکنم هم تمام گوشت مایده میخوره وقتی که شما همین نوار دیدین با پدر خود زنگ زدین چی گفت؟ هیچی گفتم خیلی مبارک شما رحمت گفت چی بانه که بچه هم گفتم خیلی کلیپتون تماشا کردم ای وقت دیدی میگم اگر شکران شما پدرتون زنگ بزنید بگو که پدر جون دادا جون من یک کلیپی نو کردگیم کردیسم میخوام که شما در اونجا یک رول حجویش بازی کنی یک کمدیش کو چی میگه با شما مالی کویا زنگ بزنی یکی اخورات گفته من با گردن بگیرم مقصد بگو که یک کلیپی حجوی کردیسم یا جدا رولی که باید گوشت بخوریم سپیڅل بگو اگر بشوم اگر بکلا بگیرم کو بکلا بگیرم دوستان عزیز تو زنگ زدن تخمینه بانو و پدر مهربانش و با اویدی پدر مادرش انشالله که برای هر یک شما معلومات میتیم از که میبینیم دادا جونی تخمینه چی میگه این در تلفون شکرانه خودش 6 7 داده بوده کدوم یک الان میدارم Kıştageci. Kıştageni دست فیلم گیرم. ما تغییر روزی می داشتیم. باشه وقتی پدر تخمین بانو هم نیز بلندی کرد. اگر باز یک پرنگ پدر اپای تخمین بانو رو میکردیم باید دیگر قسم سوال جواب میگذاریم. سرودی همراه اکای اهل‌دین فخرین یعنی قسم یک قسم دیگه سه زندگی تاق بود یا زندگی تاق یک ویدیو کلیپ خوب داشت شما روی ای همه مهم دا بازی کردید در اون ویدیو کلیپی که شما نقش آفریدید برای شما قی نبود؟ نه برای که همین وقتی که من همون چیزا بازی میکنم ما در همش میفهمونن ما وجود درست که خدمت میکنم همه چیه خیلی وقتی مرا میفهمونن ما وقتی بازی کردن دوجه با چیزی خدم بازی میگم که گفته رفت جزنی تکای هم خیلی ایش بازی میکنم اما را علیین خدشم میگه که ترا در میسیم که زیقی میگیرم ما بسیار تا هم خیلی را زور بازی میکنیم تخمینا وقتی که همراه اکا علیین در اون کلیپ نقش آفریدید یکون مهر و محبت در نسبت علیین در شما پیدا نشد؟ نه اک خیلی همچون همکار و اک من حرمت نه مقصد همو رول از صدقا بازی کرده مثل همو زن چی منه؟ چی با کلیپ های وقتی علیین بازی نکردیسین؟ اکا علیین وقتی همو خودش سیومکا که نه وقتی همه چیزاش همون نجا بجا уже همو سیومکاش اخچه میدونم که همو رم وقتی ببینه که من در همو جا میتونم بازی کرده میزیبم ده من فراد میکنم و هم بازی میکنم یعنی رولی که با شما مطابق باشه همراه استاد عزیز یعنی بابای مرگان سرودی که خونده به نهایت رزولتاتی خوبی شما داد قسم دیمش در نظر نیست؟ که خالی نه خالی نگفتیم چی من نگفتیم؟ خیلی که بگه بابای مرگانشون بازی میکنم اینا مراجعت تخمینه جان با بابای مرگان که که گابزه بابای مرگان قسم دیمی سرود تیار کنین تخمینات من از زنگ بزنیم بگین تیار رای بیا بکنیم شما در این کلیپی نواتی بعد زنی چندو میشین؟ فرمانده را سری هفته پرسیدگی ما آدم بگذاریم باشه تخمینه جان نظر رحمت کنم که بهترین سوال را جواب دادین و اولین کلیپ شما نقش آفریدگین کدام کلیپ های؟
клипи Алишер Давлат Сабр кун. Сабр кун шумо бозӣ кардаги на? Якм аввалин клипи ки ман бозӣ кардагам. Дар ҷудои санъат рақиби Айҳамада наздик ва Айҳамада барои шумо дастуни кия медонед? Айтихтараку. Айтихтараку. Мақсад тахминан ҳар як одам байни сарояндагӣ як касе рақиби худ мегирад ки кӯшиш мекунад ки бо айда зур кунад ё як чизи хуб кунад. Ин душманӣ надорад. Ҳама дар якдигар рақиб доранд. Ман ягон чиша фикрам намекунам, ҳамаём надоримам. Барои ки ман хидмат медонам, дигарда кор надорам. Вообще намегӯм ки бемаямда бисёртар, зуртаршам не. Бошад. Боз як-ду саволи дига оиди зиндагии шахси шумо бедем. Шумо оиладор? Не ҷудош дорам. Ягон фарзанд доред? Яктан. Номи бош. Асмираҷон. Яъне духтарчаи нозанин? Духтарча Асмира. Бошад, бошад. Шумо ҳамроҳи шавҳари худ чӣ қадар зиндагӣ кардед? 1 сол. Сабаби ҷудошавии шумо ва аз шавҳартон дар чӣ буд? Хай нашид зиндагӣ. Нашид ба фикри ман як калима ҳаст ки ҳама истифода бурдаш метавонад. Ака хай чун дар ҳаёт нашид ё ки натонистем ҳамхалишида. Шумо мақсад ва мароми зиндагии худро кушоду равшан гап зада наметавонед? Ака хай чӣ кушодиша гап? Шояд зиндагие ки дар клипи Адвини Фахриддин бозӣ кардаги ягон ҷур ба зиндагии худтон? Не, дахолат надорам. Яъне на ай зиндагии шахси шумо, на ай зиндагии шахси аҳдӣ? Не, акай аҳдина ман намедонам, ай ман несте. Не ки ман вақти ҳаму рола бозӣ карданда, вақти уже суд мешава, ҷидошавӣ мешава, ман ҳамуҷо уже хима чиста дар ҳаёти худам фикр карда бозӣ кардагим. Ки ман агар ҳам кора кардаги нестим, на мақсад суд, пудкати ҷидошдаги нестиму, ман ҳамура ба роли ҳамхали бозӣ кардагим дар чизи худам. Шумо ай шавҳари худ хиёнат дидагиед? ҳамхали аё. Хиёнат ай дӯсти наздики шумо боша ё шахси бегона? Шахси бегона. Шумо ягон суҳбати телефонӣ доштед? Кати духтар? Бале. Ҳова ки ман вақти чӣ карда будамаш, гуфта будамаш ки лезид накарда зиндагӣ. Ман бояд кори мекардагӣ, ман бикунам гуфтаге. Хай кори кардагиша кард. Хичам дид ки ягон чӣ баҳра надид. Вам фарзанддор шуда, вам ҷудо шид. Яъне нафаре ки дар зиндагии шумо ай ҳамада халали вазмин расонад, ам духтаре ки зиндагии шуморо вайрон кард. Ба фикри ман ҳама. Шавҳари шумо ҳамроҳи анамо оила барпо кард. Баъд аз шуморо ҷавобтон надодан. Боз ӯам хушвақт нашид, боз ӯам ҷудо шуда. ҳозир оиладор ҳастед? Ҳозир оиладор, ҳозир зиндагиш соза. Қисми сеюм? Қисми сеюм. Шумо чӣ мақсад маром нагузоштед ки бояд соҳиби шавҳар шавед, соҳиби як зиндагии хуб шавед? Хай агар биёвам одаме ки дастоини мақсад аввал ҷои аввалда фарзанди мара қабул куна, ман мекунам зиндагӣ кардиш. Агар шавҳари худтонам пешниҳод додам? Наметавонам бахшидам. Барои чӣ? Барои намебахшам, барое ки фарзандаш уже калон шуде. Ле ман фикр мекунам вақте ки ҳамин суолро ман дар шумо додам, шуморо як ҳиссиёте ба фикрам фаро гирифт ки олиам ҳаст ягон чӣ дар дурuni шумо нисбати шавҳартон? Не. Агар ҳамчун фарзанди падармай, акам хали фарзандаш мақсад чиай, дар дасти маҳай, падаршай, ман ҳамчунам хали ҳамроҳ ҳурмати иззат мекунам. Ҳоне ки ягон ҳиссиёт дига ман дар дилам надорам. Шумо аз шавҳартон ҷудо шудед ба як фарзанд. Ягон бор ба дидори фарзанди худ меяд, ягон дастгирӣ мекунад? Дастгирӣ намекунаву ами дар 2 соли ами калоншудагиш ами наонидаам на 2-3 моҳ пеш омада буд, як бор фарзанд шадид, не ки фарзандаш нарафтакаш. Яъне пеш нарафта? Не. Ами бировардамаш ман чиш кардам, не ки қабул накарда. Фаҳмо. Яъне ягон нафаре пайдо шава ва одами дастёни боша фарзанди шуморо ба фарзандӣ қабул кунад, новоста шумо зани дим ё сеюм мешавед, қабул мекунед? Дим сеюм намешавам. Аниқ. Якум мешавад? Якум мешавам ки он замоне ки ё занаш рафтагӣ боша, ё занаш бандагӣ карда. Шумо намехоҳед ки болои зан шавад? Барое ки вақте ки ман дар ҳаёти худам ҳамхали шикаст хӯрдагӣ, ман намехоҳам я занаки дига мисли ман ҳамхали шикаст бихӯрад. Фаҳмо. Ягон шермард, ягон нафари хуб пайдо шавад, зиндагии худро давом медиҳед?
таки санад мекунем. агар бихоҳа мехоҳа ки намехоҳа ки занаш дар майдон бошад. манам хеле бихоҳа чӣ гапе бугай гапш беру намебирам неки якми ҷо дигар кавги бобой мерга намешина. бобой меган ки дад бобой меган шанс дори фурсат ай даст наде ки кавга бибарад. дӯстони азиз ҳазр мекунем шухӣ мекунем ин ҳамаш барои шумои боз ба зиндагии шахсӣ тахминан боло як ду суоли дига метаҳем. шумо дар оила чанд касед? мо дар оила 5 духтар. писар дар оилаи шумо нест? не шумо духтари чандум? ма дуюм гием. баъд аз шумо оиладор ҳастанд? не апам буд оиладор буд вай бандаи кадаги худораматшикна. апаи шумо бандаги кардаги оиладор шидан пас? сабаби бандагишон? акӯ ҳеҷ ка намедонам. бемор ихел чиз набуданд? бемор набуд. аммо чӣ хеле ки мешавам бандаги мекунам. хай худованд бошад ҷаннат кунад амин. падару модари шумо чӣ коранд? падари ма как хитон медонем санъаткора кати азбек мегарда хай тавай азбекай очаи ма мехӯранда да корхона кор мекунад. падару модари шумо якҷо нестанд? не ҷудо шудаган ҳардушон. чӣ қадар шуд? ма 15 сола будам соли 2015. яъне шумо ба шоҳар баромадагӣ набудед падар аз модар ҷудо? дар тӯи шумо ҳузур доштанд? не шумо анамо рӯзе ки бояд стуми хона ай дасти шумо бигира ба фатаи сафед ба пироҳани сафед ай хонаи шуморо бубурора ҳамон рӯза шумо тоқа гузаронед яъне тоқа бомадед ай хона. барои шумо вазми набуд ки дар ҷо як дӯст доштед мисол чанд душмане ки буд? хай будаку ма айби ма нестедеҷа вақти ма даъват кардам худаш наёмада ма гуфта будам дига намебахшим ша барое ки ма айҳамада фарзанди дӯст медоштарини шудум ма намехостим ки дар ҳамин тӯи ма ақлмам намегирифт ки штумо файродш мегирам намеоя намедонам барои чӣ сабаб наёмаду неки хаяку гузашт неки бахшидум шаб падарай ҳамон ҳолата ай дасти шумо ки гирифтаги тавои лек ба ҳар ҳол ҷои падар метофт. ҳар замоне ки шумо қадам мезадед ман фикр мекунам ки анамо фақат наёмадани падар шуморо озурда мекард дар рӯзи хушбахтии шумо ки дар ҳаёти худованд барои шумо як бор насиб кардагӣ буд ки ҳамон рӯза дар бари шумо набуд. яъне тамоми кӯшиш тамоми сайқалое ки барои шумо кардагӣ ин модар аст. ҳама чӣ мо чаҷонам кадаги вақте ки падар аз модар ҷудо шуд падари шумо барои шумо ягон дастгирӣ мекард? акӯ ма иста аҳамиятам намедодам барое ки ҳама чӣ моно чамон мекард мо даже намепурсидемш неки ҳамамо камкам ёрдам мекард чамон. модари шумо низ ба шавҳар баромад? не шавҳар накард. падари шумо оиладор шуд? падари ма оиладор буд ҷудо шуда буд бо ҳама оилаи хича баргаштагӣ. модари шумо зани якуми падартон буд? не дуюмш. дуюмш. вақте ки аз зани якумаш ҷудо шид очаи шуморо гирифт. вақте ки бо очаи шуморо сар дод боз ба зани якумаш хонадор шуд. боз ба зиндагии аввалаи хичай. шумо ҳамроҳи фарзандон рафтуомад доред? не падар қати рафтуомад доред? падарам кати рафтуомад дорам фарзандош қачи нестанд хеле одамчаспак нестанд манам намехоҳам катишон рафтуомад кунам. бошад хайр бовари кумил дорам иншоалло зиндагӣ хуб мешавад ва чизе ки дар зиндагии шумо азоб кашидагем бовари кумил дорам ки ба фарзанд ин чиза раво намебинед масабби падарӣ азоб агар ки ҳарчанд падар ёрдамам накунад дастгир накунад анам буданаш дар хона басад як давлатай ҳамин хеластай мақсад рӯзе ки шумо вақте ки ай хона мебиромадед тамоми чиз барои шумо буд дугона дӯст рафиқ дастархон ҳама вақте ки одамизод мегӯяд дар ду вақт бисёр ба қадрай яке дар рӯзи тӯиш яке дар рӯзи маргаш ҳама дар баршай дар маргу ҳечи гуфта наметавонанд ҳама тобуча як бор мехабанд яке дар рӯзи тӯиш ранге ки як кӯдаке чизеро бигӯяд ҳама хо мегӯяд ин корака хо мегӯяд урака хо ягон кас не намегӯяд лек анаме рӯзе ки шумо худованд насиб карда буд ҳамина бепадар бизаванд. хай бовари кумил дорам ки ин рӯза ба фарзанди хитон раво намебинед ҳарчанд ки падари хичамона бошад лек ҳаст нафароне ки ба фарзанди дигарам падар шаванд падари вафодор шаванд.
бошад тахминаҷон ҳазор омад калон ки ба барномаи мо иштирок кардем ва шояд саволи охири ма шуморо камтар нороҳат карда бошад узри зиёд ва дар назди анамаи мухлисон аз шумо бахшиш мепурсам дар анҷоми суҳбат ба номи кулли мухлисон чӣ гуфтанӣ ягон судаки нав ягон чиз ҳаст хаяк якта ҳастай сюрпризай вақти тайёр шава кати клипш як бора мебурурум тамошо мекунем хай агар давомаш дар ягон спонсор тайёр кардам ёфтам баъд бо бисёртар мекунам ҳамхари клипо ман як сурат кам қатма мекунӣ калонка кима меша худованд нигоҳбон дӯстон азиз ногуфтан омад миннатдории худро ба пай тахминабону мерасонам ки дар барномаи мо иштирок кард моро дастгирӣ кард ҳазор раҳмати калон худованд нигоҳбон дӯстони азиз ҳар як кадомат фикри ақидаи худро дар анав комментария нависед нисбати пай тахмин бо ҷавоб мегӯм аниқ ҳамашда бо мо як саволҷавоби дигар мекунем ҷавоби комментҳо ба ҳамроҳи апай тахминабоно метавонед ҳар як кадоми шумо фикртонро нависед дар барномаи оянда ҷавоб мегардонем худо нигаҳбон